подшоҳ барояш занро интихоб мекунад. дар озмоиши аввал се малика бояд аз рӯи қолаби шакли идеалии бадан бидуни занг задан ба зангулҳои гирди он гузаранд. ҳар як малика ба осонӣ аз рӯи намуна мегузаранд, зеро ҳамаи онҳо шакли бадани комил доранд, ки ин ба шоҳ писанд аст. пас аз он ба санҷиши дуюм мегузаранд. дар ин ҷо се қадаҳ шароб аст, ки дар яке аз онҳо заҳр мавҷуд аст. аввал се ҷинояткорро маҷбур мекунанд, ки аз як қадаҳ нӯшанд. яке аз онҳо пас аз нӯшидани он аз ҳуш меравад. пас аз он аз маликаҳо хоҳиш мекунанд, то аз қадаҳҳо нӯшанд. маликаи аввал аз иштирок даст мекашад. ӯ намехоҳад ҷони худро зери хатар гузорад. шоҳдухтари дуюм бо боварӣ пиёлаи дурустро интихоб мекунад. аз он менӯшад ва ӯ зинда мемонад. вақте ки навбати маликаи сеюм меояд, вай аз ҳад зиёд метарсад ва ҷуръат намекунад, ки бинӯшад ва дар ниҳоят низ таслим мешавад. аммо маликаи дуюм далерона аз қадаҳи худ ва ҳатто охирин боқимонда менӯшад. маълум мешавад, ки ҳеҷ яке аз қадаҳҳо заҳролуд нашудаанд. вай мефаҳмонад, ки подшоҳ бо меҳрибонии худ машҳур аст. аз ин рӯ ӯ ҳеҷ гоҳ занони бегуноҳро барои фароғати худ намекушт. ҷинояткор низ вонамуд мекард, ки ин як қисми намоиши ӯ буд. аз ақлу ҷасорати ӯ ба ҳайрат омада, шоҳ ӯро ба занӣ мегирад.